Ассалому алейкум, партизано. Хуб, партизано, ма ба ҳамаи шумо мардуме ки огоҳ нестен фаҳмонданиям, хуб, тарзи ба даст овардани ресурса, тарзи ба даст оварданҳои зеризаминӣ, боигариҳои зеризаминӣ ва болои заминӣ, ана аз ҷумлаи тилло, ана шири шикамол, уран, алюминиум, хуб, оҳаное ки дар кӯҳҳо вуҷуд доранд ва чандин гиёҳҳои дига ҳастанд ки дар бозори ҷаҳонӣ айни ҳол беҳад арзиши буланд доранд. Хуб, ҳамаи намеро агар мехоҳем ки дар дастон бигирем, агар мехоҳем ки ресурса барои хуб шидани вазъи мамлакат ва шаҳрвандои ҷумҳурии худмон Тоҷикистон, шумо бояд ки аз ин гурӯҳи муташаккили ҷиноии Эмомалии диктатор бояд тарзи кӯшиш, тарзи расидан ба ин боигариҳо фақат методе ки Эмомалӣ Шариповичи Раҳмон диктаторро нест кардан ҳамин аст ки бародаро ва бародарое ки дар паҳлӯи мо ҳастем, модар хоҳарҳое ҳастем, барои нест кардани ин Эмомалӣ диктатор единство метод партизания ҷура. Ягон методи дига пайдо нашида, то ҳол пайдо намешавад. Ба ҳамин хотир Эмомалӣ худаш партизанский темақати мардума духша шикастагиай, хоб ба тариқи партизанӣ ҳамин уголовникҳо, ментове ки мебинед ҳамаи ҳамин методи партизанӣ қати кор мекунанд, хитристи партизанӣ қати кор мекунанд. Ба ҳамин хотир шумо партизано якум аввалин дараҷа пеш аз оне ки тасмим мегирем партизан шиданем, партизан мешавем дар оянда, ба ҳамин хотир хитристи хитона аввал анализ кунем. Хитристи шумо слабия ё ки здарови хитристай буфаҳмем. ҳамин хитона аввал санҷиш кунем. хитонда машварат битен ки оя удай партизанӣ мебуроен ё намебуроен. Партизанӣ мисли скорпион хитрист мехоҳад. хитристи вазмин дар партизан набоша, партизан моддаи 13 ва каланҳои Эмомалиро ва гумоштҳои махфӣ ва ғайримахфиро нест кардан наметавонад. Ба ҳамин хотир хуб 55 шаҳру ноҳияву ана 13 деҳоти дига ҳастай, мукаммал 68 айни ҳол шаҳру деҳоту ноҳияву вуҷуд дорад дар дохили ҷумҳурӣ. хуб, барои шумо ҳаматон гуфтанем ки ҳар минтақае ки светкишӣ сар шидай, ҳар минтақае ки азобу машаққат бисёр дорен, ҳамаи шумо бидонем ки единство методи партизанӣ ҳамаи ҳамеро аз байн мебарад. хуб, свет надорӣ, партизан шав, маош надорӣ, партизан шав. ман ҳамин радиои озодиро гӯш кардам, мега ки зиёда аз 2000 пизишкон, 2000 духтурон аз пашвишгоҳҳо, аз баленсҳо, аз бахшҳои гуногуни табобатӣ аз ҷумҳурӣ чо карданд, мақсади гап фирор кардан аз дасти бемаошиву камбудии зиндагишон. Ба ҳамин хотир кадоме ки маош надорӣ, партизан ша, кадоме ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ машаққат дидеса, бихе биё пулу мол дар Тоҷикистонай, ин 5 кон тиллое ки мо партизано барномарезӣ кардем, дар дасти худмон гирифтанем ба тариқи партизанӣ, биё шаҳр маҳаллаву ҳар ҷое ки ҳастӣ ҳамира шурӯъ ку, кора шурӯъ ку. аз он ҷумла ҳозе ки ҳамин дар зимистон айпаи зимистон омадеса, мардуме ки дар дохилен иҷан мисли муҳоҷират машаққатай, берунаи ҷумҳуриям машаққатай. инами шам ё свет нестай, инами худаш я машаққатай, я зомби кардани мардуми ғуломай мозга зомби мекунам. фаҳмидестен? ҳамин ғулом бояд ки осуда зиндагӣ накунад, бояд ки переживат кунад, бояд ки нами ба як ҳол саргардон боша, ресурс напурсанд нагар тилло куҷо шид Эмомалиро. Эмомалӣ методи сахте ки ҳоз Эмомалиро ташвиш овардаг, Эмомалӣ худаш медонад ки шикаст хӯрдагиай. ба ҳамин хотир мехезим шав мебинемш Эмомалӣ дар ҳамун кадом минтақае ки света мекуша, мехезим ая буландӣ тамошо мекунам, анализ мекунам, муайян мекунам, аз назар мезанам, амал мекунам. чунки ӯ одаме ки дивижо гирён кардаи дар шаҳрите, дар ноҳияите, дар кӯчаите бидонай пули таи ғулом, пули таи диздесте, ӯ калонаи Эмомалиай. ҳамин ҷое ки номбар кардем, масалан дар Хуҷанд, дар Кӯлоб, дар ҳар ки ҷое ҳастай ғарм, дар тарафи Ҳисор, дар тарафи Шаҳринав, мисол Регард, ана
ҳатто ҳам кӯҳистоно лағире ки тарафи ғарма ҳаму тарафо дан ку ромид файзобод ҳаму дурнои қишлоқои болода бидонем ки ана ҳамуҷа кланои Эмомалӣ роҳбара ай тарафи Эмомалӣ интихоб шидагиянд ки бирен диздӣ кунен, бирен ҳаму мардума свеча бикушен, бирен молша диздӣ кунен, заминша бигирен, чароғоша бигирен, ҳами хеле кунен ки ҳами мардум дар як ҳолати хичат хеле мискини шикастаҳоли масалан вабша дар бораи ресурс, вабша дар бораи зиндагӣ хуб шудани ҷигар фикр накунад, фақат нони ҳамрӯзаша фикр кунад мегӯянд. фаҳмидӣ? методи Эмомалӣ методи Макиавелли фуромӯш накунем. ҳаматон бидурен таърихи партизана бихонем, чӣ кор кардагият партизан, Макиавелли чӣ кор кардагият, ҳамаша бифаҳмем. одамое ки аналитик ҳастен, одамое ки шумо фаҳмиш дорен, ақли солим дорен, бихезем бием партизан шен. хоб ин кланои Эмомалиро мо нашносем. бачаҳо пеш аз ресурса гирифтан ку мо ду-се кори мушкила бояд иҷро кунем. якум бояд кланои Эмомалиро бишносем ва гумоштҳои ғайримахфӣ ва ғайримахфиша бишносем. кланоша ки чапа кардем, гумоштҳо ҳамин бизоай, ҳамин бизоя ки чапа кардем, Эмомалӣ дигар чапа карданаш ранги дарахти пусидагӣ мешава, ранги мусор мешава, мегирӣ мебарӣ мепартоиш. фаҳмидӣ? Эмомалиро ку кланош қатӣ ҳаму бизоволаш қапида истода дар сари қидратдагани Эмомалӣ ҳичияй. Эмомалӣ як туппоя, як туппой. фақат нигоҳ кун ангурхӯри ақлиш мегираву разуми штаранги ҳам филворӣ гуфти гапҳо ягон майда ақлиш намегира, фақат гандум инами сев ягон методи хуби наве ки барои мардум ку нест. ҳамин мардак ранги тайлоқай мерава байни гово, мерава байни харо, мерава байни занако, кочара мегира бодир мекуна. ягон майда дар ақлиш нестае ки ин мардак бояд завод бисоза ба мардумша. 2000 пизишк биромаден рафтен, дар бадтарин ҳолат дар муҳоҷират қарор дорен шумозӣ. аксари шумо дар Россия мо 6 моҳ пеш таъкид карда будем ки бача мекушантон партизан шен, мекушантон ёки дар Ворух ёки дар Бадахшон бачаҳо хестан. нигоҳ кун ки ҳамаша Эмомалӣ гирифт, ҳамун гурӯҳи 44 нафара ҳамаша зиндонӣ карда гирифт кушт. фаҳмидӣ? дар Ворух 200 нафара наминав кушт. ина нигоҳ кунед шумо, ҳамин кӯмаке ки партизанҳо ба чени зурашон кӯмак кардан, пагаш дар Эмомалӣ андоздоша фармон дод ки айнуми ма барем дар Ворух маълумоти мо дар расидагӣ Эмомалӣ худиш накардай Ворух пул рӯй кардай. мегӯянд чил камаз ма ку надидим. ана ҳамира диздо Эмомалӣ кардагия. ай пули ки кадай? Пули миллатаи. и пули Эмомалӣ нестае ки гирифта Эмомалӣ чил камаза бурда боша. ресурса диздесай. шумо бинед ки дар Созмони Милали Муттаҳид Иззат мода баён кард ки ҳар рӯз ҳар як тоҷик $15 гуфт кӯмакпулӣ метаҳанд. ту шумо фикр кунед ки 10 миллион фарзанди тоҷику мусулмона пулшо Эмомалӣ чӣ хел медизда? ин қасода медонӣ ки Эмомалӣ чанд қа гуманитарни помощи одаморо суму тамоми чиро дизидагие. ба ҳамун хотир мо агар Эмомалиро кланоша нашносему, чапа накунему, гумоштҳои махфӣ ва ғайримахфиша Эмомалиро мо чапа карда наметавонем. ана баъд ки чапа кардем ҳамин Эмомалиро гумоштҳошаву хоб ҳамин кланоша баъд ресурса мо дар дасти мо мегирем. ресурса мо ба осонӣ ба даст гирифта наметавонем. касоне ки дух дорен, аналитики хуб ҳастен, масалан ғайрат дорен, бовар ки дар як ноҳия ку 200 партизан як ноҳияро тоза мекуна. медонед шумо 200 партизани зивер инами дар Бадахшон ку барои инами нест кардани инами мардуме ки Эмомалӣ интихобиш карда дар дохили Бадахшон 200 партизан ку ҳама инаморо мегирад дафт мекуна иму Бадахшон. фаҳмидӣ? ҳамин Назарзода Шариф ку генерал лейтенантай рафтай, ҳамин одамкушӣ рафтагия дар Бадахшон, диздӣ рафтагия. ёки дар дуруни Кӯлоб ай тарафи Эмомалӣ интихоб мешава. ҳар раиси ноҳияу 68 гуфтум ҷою макони ту ҳастен. шумо аналитик шен, тест кунен дар маҳалли ту ки омадай кор кардисай, ки омадай ту хеле дар маҳалли худ чима бачаҳои худта мефурӯшид, дар военком метиура спискаи бачаҳоро мефурӯшид ки ин хизмат накардай, ин накардай, у накардай, ёки муллоҳои мачид. накунен мардуми худта нафурӯшен, худтона дар байни мардум падудар намонен. ҳамин нигоҳ ку ҳамин ҷое ки номбар кардем, мисол гӯем
ҳамин начальник милисара тест кунен ай куҷо омадаи, ай кадом минтақаи, ай кадом ноҳия омадаи, хитон тест кунен мефаҳмед. ёки прокурор ҳамун ноҳияда омадагия роҳбара ки биби ай ком ноҳияи ту чи худут прокурор шида нести, начальник милиса шида нести, хитон да дисти хитон бигирен ноҳиятона. ёки мисолан дар Зарафшон раиси амният бипурс ай куҷое, раиси начальник милиса ай куҷое, раиси танзим ай тарафи ки интихоб шидагия, ҳамаш кланаи эмомалиай. ана мера барои нест кардан, барои тоза кардан ё партизан мехоҳад. фаҳмидӣ? гумоштаҳоро мо тоза накунем, махфию ғайримахфиша ба ҷой расида наметонем. баъду мардуме ки шумо конкурс кардесен, яъни нағма кардесен, болои дом мошин мебурорен, хелам хели дахрина гуфти гапо пули мардума дидесен ку шумо дар ҷомеа як зараррасондани ҷомеаен шумо ина микробен мисли эмомалӣ, мисли клани эмомалӣ, мисли гумоштаҳо. барои ҳамон ина мо ба шумо мерасонем аз тарафи бачаҳои партизан шикори шумо сар мешавад, ахотаи шумо сар мешавад. конкурс куно, ина фармонда самтон. фаҳмидин? конкурс куно бидонем ки ҳатман айпишти шумо сар мешавад. шумо барои ки дар ҷомеа як дизди дигаен, дизден шумо. пули бедарди миёна кор кардесен. бачаҳо аналитик тест кардан биромадан, шумо дизди реални дизден. фаҳмидем? ба ҳамон хотир конкурскуно ина огоҳтон кардесем, як хелетон мекунанд ки ё молтон нест мешавад, нафаҳмиден аввал. формулаи 2 аввал молтон нест мешавад, формулаи 4 хитон. ба тараи девор қапида мехези баъд, фаҳмидӣ? ба такияи тиёқ мегарди, ба чигас мегарди. фаромӯш накӯ. ҳатман шумо бас кунен коротона, пули диздии миллата бас кунен, бигарден тарафи партизано. ҳар чизе ки партизан мега ба фоидаи миллатай, ба фоидаи мардумай бихезем биёен ай Россия партизан шен. инами шамо мехези раис хонаш дар свет дора. дидиш, маълумш кардӣ? будон ай пули ту харидагии дивижок 150 000 сомонара. анам пули ту таррас дивижок шикор кардесай бензиниш бедарди миёнай дар дуруни бочкош дар хона. биги хонаша ба хоб мубаддал кар, нафаҳмид, светер надод. ҳамин рада рафтесай. ҳамин мошинш як хеле кунен ки ҳамин чархои мошиниш ҳавора нигоҳ куна. фаҳмиден? сини ҳаво то бихара чархои мошиниш. фаҳмидӣ? ёк раиси тарафи чинум дора, наво Зокирзода дар Ғарм. барои шумо зулм кардесай, ҳамура бигирен як хелиш кунен, партизан шен, аввал хича накунен, аввал бузоша, бузои майда-майдаша. ҳамин дарахта ба як тавар задан чапа карда намешавад ку. 3-4 соат дарахти ғавса тақ карда мезаниш, баъд дарахт меғалта, ёки ба бензопилар дар 20 дақиқа мебуриш, 1 минута буридаш намешавад. анами золимои эмомалиран, кланаи эмомалира барои нест карданаш аввал гумоштаҳои махфию ғайримахфиша нест мекунӣ, баъд мерай пеши ӯ золими калон. саломат бошен, зинда бошен. як бори дига эҳтиёткориро барои худтон истифода барен. ҳамаи шумо тамоми минтақаро тест кунен, анализ кунен. ай куҷо омадай дар минтақаи начальник шидай гуфтум гапора ку, тест кунен, анализ кунен, шикор кунен, ҳаморо аз байн дафт кунен, диз пизда дар маҳаллотон раҳ натен. саломат бошен. мо мегӯм партизано хитристона хуб истифода барен, эҳтиёт кунен, нағалтен. кадомет ки хитрист контрол карда наметони, наша партизан. саломат бошен, зинда бошен. ягона методе ки мора ресурс моддаи 13 дар дасти мо меғалта чияй? партизанӣ.